ҳудуди 100 тонна тарбузу харбуза ва дигар анвои маҳсулоти кишоварзиро дар иди сайри харбуза дар бозори Меҳригони Душанбе ба намоиш ва фурӯш гузоштаанд. тарбузу харбузаи намоишгоҳ маҳсули кишоварзони вилояти Суғду Хатлон ва навоҳии тобии марказ буд. имрӯз манамин иди харбузу тарбузоба ман 450 дона харбуза овардам. Айн 220-таш гулоби буд, 230-таш оби новот буд. Ҳозир где-то 150 монд, 130 мени хелаки монд. Ҳамаша мардум харид уже. сокинон ки соли ҷорӣ аз гаронии нархи тарбузу харбуза зиёд шикоят мекарданд, қимати харбуза ва тарбузи ба намоиш гузошта дар иди сайри харбузаро ҳар гуна баҳо медоданд. 40 сум буд, 50 сум ҳам буд мегирифтем. ҳозир 20 сум гирифтем набида. ҳам бозорҳои усунам ҳамин нархай, бо иҷа қиматтарай. Чанд пули гирифтем? ина 20 сум гирифтем. бу бозор дар ина арзонтар мегирӣ бо. Noi peşten ya muhabbetler sistem çıkıyor, çok çiğ sonra xaridim. Ne hadi biz fazla bir sürü az onlar çok oldu. بدرجه عالی 4 تا خربزه دست میگیری تو. با خیر رحمت با تشکیل کردگی ба назар мерасед ки кишоварзон охирин ҳосили тарбузу харбузаи имсолаи киштзорашонро ба намоишгоҳ овардаанд. имсол бода ҳаво камтар гарм омад, аз ҳамин сабаб касал шуд, фалакаон тез қоқ шуданд. ин дар ҳолест ки вазорати кишоварзии Тоҷикистон аз ҳосили фаровони тарбузу харбуза дар соли ҷорӣ иттилоъ медиҳад. имрӯз кишоварзони ҷумҳурӣ дар майдони 17,000 гектар кишти полезиҳо гузаронданд ки то 1 сентябри соли ҷорӣ 13,000 он беталаб ҷамъоварӣ карда шуд. ин ҷамъовари полезиҳо дар ҷумҳурӣ боз сурат идома дошта. имрӯз боз гуфта мешавад ки тарбуз ва харбузаи полезиҳо дар бозорҳо фаровон мегардад. вазорати кишоварзии Тоҷикистон қаблан гузориш дод ки дар 6 моҳи соли ҷорӣ дар кишвар ҳудуди 262 000 тонна полезиҳо махсусан тарбузу харбуза ҷамъоварӣ шудааст ки ҳудуди 23 000 тонна нисбат ба соли гузашта бештар будааст. аммо тоҷирон шикоят мекарданд ки тарбузу харбузаи дохилӣ тақрибан нест ва онҳо ин маҳсулоти лазиз ва серхариди кишоварзиро аз Узбекистон ворид мекунанд.